аслан 6 меъёр барои ҳиҷоб дар Қуръони Карим ва дар ҳадиси шариф омадааст. аввал он дараҷаест ки дар мавриди мард аз ноф то зону ва барои зан тамоми бадан пӯшида мешавад. ягона қисмҳое ки дидан мумкин аст рӯй ва дастҳо. боқимонда барои мард ва зан яксонанд. дуюм, либосе ки бояд дошта бошанд озод бошад, танг набошад. сеюм, набояд шаффоф бошад то ки аз берун дарунро дида шавад. чаҳорум, набояд он қадар ҷолиб бошад то ҷинси муқобилро ҷалб кунад. панҷум, ба ҷинси муқобил шабоҳат надиҳад. ва шашум, набояд аз кофирҳо бошад. инҳо асосан 6 меъёри ҳиҷоб, яъне дар мавриди либос ҳиҷоб ҳаст. аммо инҳо ҳиҷоби комилро ташкил намекунанд. ба ҷуз ҳиҷоб низ рафтор инчунин нияти шахсро дар бар мегирад. ба ҷуз ҳиҷоб яъне либос, ҳиҷоби чашм, ҳиҷоби дил, ҳиҷоби ақл, аз он ҷумла дар куҷо сухан гуфтани одам, тарзи рафтори одам ки рафтори инсон, ин ҳама ҳиҷоби комилро ташкил мекунад.